Касе агар бо касе қаҳрӣ мекунаду аз 3 рӯз зиёд гузашт, оштӣ намекунад, агар Худо ҷонша гирад, ин аз нафарҳои дӯзахист, гуфт пайғамбар. Ин биҳишт надорад. Хеле ҷои таассуф ва ҷои хеле айб ва хеле ҷои, гӯем ки, сарзаниш аст, ки мо мусулмонҳо бо якдигар қаҳрӣ бошем. Ин чӣ хел бародарӣ аст? Кани бародарӣ? Худо тура гуфт: «Иннама алмуъминуна ихватун». Ҳамаи шумо, чи аз Ғончӣ, чи аз Хуҷандӣ, чи аз Кӯлобӣ, чи аз Ҳисорӣ, ҳама имон дорем, бародарем. Шумо бояд қаҳрӣ надошта бошед, якдигар дар ҳасад надошта бошед, шумо якдигар дар таҳқир надошта бошед. Агар дошта бошед, шуморо имонотон комил нест. Умеди намозу дорӣ, имони қабули намозу дорӣ.